дар 102 микрорайон дар ҳамин маҷмаи истиқоматӣ мо якта духонагаи фурӯшӣ бо таъмир ва чизу чорааш бо нархи ҳамагӣ 559 000 сомонӣ дорем. беҳтарин вариант аз дӯстони азиз аз ин тараф эстакадаи 82 микрорайон ва аз ин тараф зарнисор. бисёри бад гап мезанем, рафтем. худи маҷмаи истиқомати дӯстони азиз, подъезди байнангӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар 13-ум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. 102 микрорайон тирезаҳояш рӯи калонро нигоҳ мекунад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча, мағозаҳо ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. нархи хона 559 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. хона албатта ки бо барқ, об ва отопление таъмин мебошад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.